ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Ин аст канали душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд, дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайку гузорӣ кунанд, зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонанд бародарон. касоне ки фирмаи худро реклама карданиянд бародар, ҷои реклама холӣ аст. марҳамат занг занед, мо ба шумо ҷавоб мегӯем бародарон. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 140 сомони тоҷикӣ мешавад бародарон. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед, дар комментария фикрҳои худро нависед. мошини якум Opel Hatchback соли барои 6997, объем мотор 1.6, коробка автомат, бензини холӣ бародаро, газа дидагӣ нестай, кондитсионер дора, задагӣ пусидагӣ надора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Бохтар. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 248000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад бародарон. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошини дуюм Opel Hatchback соли барои 6996, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратҳош мебинем бародарон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 248000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад бародаро. телефонҳош барои маълумот бародаро, номерои WhatsApp шай, имо шай, Viber шай, номери телефон роҳӣ кардагӣ нестай бародаро. мошини сеюм Chevrolet Lacetti соли барои 2007, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин, газ. ҳуҷҷатош тамом шидагӣ бародаро. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бохтар. нархи ин мошин 29000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 205000 рубли русӣ мешавад. боз савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошини сеюм BMW тройка соли барои 6996, объем мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 248000 рубли русӣ мешавад бародаро. боз савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. мошини панҷум
Opel Hatchback соли барош 1993 объем мотор 1.6 коробка механик бензин газ мошин як наручка краска мега бародаро дар ҳолати миёна қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи ин мошин 12000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 85000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад бародаро телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед мошини шашум Opel Astra G Caravan соли бароришаш 2003 объем мотор 1.6 коробка механик бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Канибодом нархи ин мошин 45000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 319000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад бародаро телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед мошини ҳафтум ваз 21010 соли барошаш 2003 объем мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рашт нархи ин мошин 7900 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 56000 рубли русӣ мешавад бародаро бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед мошини ҳаштум комбайни фурӯшӣ бародаро айҷош заводид мешавад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восеъ нархи ин мошин 90000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 638000 рубли русӣ мешавад бо савдо мешавад бародаро телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран марҳамат занг занед нуҳум трактори фурӯшӣ трактор юмезе пулук дора бародаро ҳуҷҷатош 100%ай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол қарор дорад дар шаҳри худжанд ноҳияи шаҳристон нархи ин трактор 30000 сомони тоҷикӣ мебошад бо рубли ҳозира гардонем 212000 рубли русӣ мешавад бародаро бо савдо мешавад телефонҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед دهم
трактори фурӯшӣ Т40 фулук дора бародора айҷош завадид мешавад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархаш 20 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 141 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародарон. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.